ҷамшед қаноатов ва бахтиёр олимов ки дар аврупо зиндагӣ доранд мегӯянд бо иттиҳоми пайравӣ аз ихвонулмуслимин созмони мазҳабии мамнӯъ дар тоҷикистон муттаҳам мешаванд. худи онҳо ин айбномаро қабул надоранд. охири соли 2019 аз тоҷикистон ба русия сафар карда будам. оғози соли 2020 бохабар гардидам ки кормандони мақомот маро ҷустуҷӯ доранд. баъдтар аз овезаҳои назди шӯъбаи корҳои дохилӣ бохабар гардидам ки маро мувофиқи моддаҳои 187 ва 307 дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор додаанд. ба андешаи ман маро дар узоят ба ҷамъияти ихвонулмуслимин муттаҳам медонанд. ҷамшед қаноатов аз соли 2007 то соли 2010 дар донишкадаи байналмилалии Хартум дар Судан дар бахши магистратура таҳсил кардааст. бахтиёр олимов бошад аз соли 2004 дар факултети забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии Хуҷанд дарс медод. соли 2019 бо сабаби зиёд шудани фишорҳо Тоҷикистонро тарк карда ба гунаи Ҷамшед Қаноатов огаҳӣ ёфтааст ки мавриди пайгарди қонунӣ қарор дорад. моҳи ноябри соли 2020 прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон расман маро дар ҷустуҷӯ қарор додааст. ҳамчунин аз рӯи маълумотҳое ки ба ман расидааст дар Русия ҳам аз каналҳои ғайрирасмӣ дар ҷустуҷӯ қарор дорам. ҳоло ба ман боздошт ва истирдод ба Тоҷикистон таҳдид мекунад. дар аксҳои паҳнкардаи сохторҳои қудратӣ дар бораи боздошти ин ду нафар дида мешавад ки Ҷамшед Қаноатов ва Бахтиёр Олимов тибқи моддаҳои 187 ва 307 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ҷустуҷӯ мешаванд. як манбаъ дар Додистонии вилояти Суғд дар суҳбати бидуни сабт гуфт ки кирдори ҷиноятии ин ду донишманд собит шуда онҳо дар ҷустуҷӯи ҷиноятӣ қарор доранд. аммо агар ин ду нафар хостанд ки иттиҳомот нисбаташон бозбинӣ шавад бояд расман ба Додистонӣ ариза нависанд. Фаридун Ҳодизода коршиноси масоили дин мегӯяд фаъолияти пайравони ин равияи ихвонулмуслимин дар бештари аз кишварҳои шарқӣ манъ шудааст. асоси идеология яъне ки ҷаҳонбинӣ ҳизби ихвонулмуслимин ин асоси идеологияи доиш аст. аз ин рӯ мо бояд ки аз ин камтар ҳаросем ва онҳоро албатта ошкор кардан душвор аст. теъдоди нафарое ки бо ин иттиҳом боздошт шуданд гуфта наметавонам, чунки аксари процессҳои судӣ пушти дарҳои баста мегузарад. баҳори соли 2020 Юсуф Раҳмон Додистони кулли Тоҷикистон эълон карда буд ки шахсияти беш аз 300 пайрави гурӯҳи дар Тоҷикистон фаъолияташ мамнӯи ихвонулмуслиминро муайян карда тақрибан нисфи аз ин нафаронро боздошт намудаанд. ба гуфтаи ӯ дар миёни онҳо устодони донишгоҳҳо, тоҷирон, донишҷӯён ва кормандони ниҳодҳои давлатӣ низ мебошанд. созмони ихвонулмуслимин аз соли 2006 дар Тоҷикистон мамнӯъ эълон шудааст. ин созмон соли 1928 дар Миср ташкил шуда як созмони диниву сиёсӣ аст. тарафдоронаш онро мӯътадил ва баъзе ҳукуматҳо террористиву ифротгаро медонанд.